ма рӯзноманигор Манижа Қурбонова ва машғулияти имрӯзаи мо ба журналистикаи тафсирӣ бахшида шудааст. мо ахборро шарҳ медиҳем. Журналистикаи тафсирӣ барои чӣ лозим аст ва истифодаи он чаро муҳим аст. ахбор моро аз ҳар тараф фаро гирифта истодааст. ба он сарфам рафтан душвор аст. сатҳи пуристиробии ҷомеа меафзояд. овоза ва фарзияҳо шабакаҳои иҷтимоиро пур карданд. чӣ гуна имрӯз рӯзноманигорон маводи худро омода созанд, ки рӯйдодро фаҳмотар ба тамошобин ё бинанда ё хонанда пешниҳод кунанд, ба саволҳои асосӣ ҷавоб гӯянд, маълумоти аз ҳама муҳим ва мубрамро ба одамон пешниҳод намоянд. дар ин ҳолат навгониҳо дар журналистика кӯмак мерасонад. дар бораи яке аз онҳо, журналистикаи тафсирӣ, имрӯз суҳбат мекунем. журналистикаи тафсирӣ ба Тоҷикистон нисбатан нав ворид шуд ва дар як муддати кӯтоҳ дар байни хонандагон маъмул гашт. вай бо тарзи осонбаёнӣ гирифтани мавод, дар шакли ихча ва бо шарҳи моҳиятан равшан тавсиф додани чизҳои мураккаб тавсиф карда мешавад. фарз мекунем, ки дар бораи фаҳмидани моҳияти лоиҳаи қонуни нав бояд як доираи муайяни донишҳоро дар бораи ин мавзӯъ ва маҳорати бо ҳуҷҷатҳо кор карданро дошта бошем. журналистикаи тафсирӣ ҳама гуна мавзӯъро барои хонандагони сатҳи омодагиашон гуногун мувофиқ карда месозад. инчунин вай иловае ба шаклҳои маъмулии пешниҳоди ахбор мебошад, ки шояд дар бораи худи воқеа нақл намояд ҳам, аммо моҳияти онро тариқи ҷузъиётҳо баён медиҳад. журналистикаи тафсирӣ чист? журналистикаи тафсирӣ ин боз як нави пешниҳодоти ахбор, яъне кӯшиши бо воситаҳои нисбатан дастрастар воқеаҳои рӯзмарраро шарҳ додан аст. маънии ҳодисаҳои мураккаби ахбориро то ба истифодабарандаи оддие, ки ягона маҳораташ яъне хонда тавонистан аст, мебошад. надоштани истилоҳоти нофаҳмо хоси ин жанр аст, ки барои дарки мавзӯъҳои мураккаб кӯмак мерасонад. иттилоъоти жанри мазкурро хонда инсон бояд дарк намояд, ки чаро ман бояд инро донам ва чиро бояд ман дар ин бора донам. журналистикаи тафсирӣ жанрест, ки дар он журналист на танҳо воқеаро беобуранг тасвир менамояд ва ё иттилоъоти кӯтоҳро дар бораи рӯйдод ё асоси иттилоотӣ пеш меорад, балки онро шарҳу тавзеҳ низ медиҳад. агар дар фаҳмиши маҷмӯи журналистика ба 5 савол, ки ҳамзамон ҳамчун 5V who, when, what, why, where, чӣ, кӣ, кай, дар куҷо, барои чӣ номбар мешавад, бояд посух диҳад, пас барои журналистикаи тафсирӣ саволи асосӣ чаро, аз чӣ сабаб лозим мебошад. он чӣ гуна жанр аст? дар шабакаҳои гуногун мо намудҳои зиёди журналистикаи тафсириро мебинем. қайдҳо дар жанри журналистикаи тафсирӣ ба тарзи гуногун метавонанд оварда шаванд. дар шакли рӯйхати саволу ҷавобҳо, варақаҳо, инфографикаҳо метавонанд бо расму тасвирҳо ва ё роликҳо ҳамроҳ шаванд. матн дар ин жанр махсус сода карда мешавад. истилоҳот бо сухани оддӣ иваз карда мешавад. журналистикаи тафсирӣ имрӯз дар якчанд зуҳурот хуб созиш карда истодааст. масалан, ин варақаҳо мебошанд, ки шакли онро медуза дӯст медорад. пас аз он шаклҳои дигари васоити ахбори omma низ дар мамлакатҳои гуногун рӯйкор гирифтанд. дар медуза онро муҳокима меноманд. масалан, варақаҳои тафсилоти шабакаи Vox.com ин шаклро доранд, ки кӣ инро фикр карда ёфт. тавлиди шакли нави пешниҳоди ахбор бо ҷараёни иттилоотии мунтазам афзоиш ёбанда ва зарурати ба таври оддӣ дар бораи чизи мураккаб нақл кардан вобаста аст. бо вуҷуди он, ки коршиносон гумон доранд, ки журналистика аз лаҳзаи пайдоишаш мавзӯъҳои вазифаи тафсириро ба бор кардааст, ба таври маъмулӣ таърихи жанри мазкурро аз солҳои 1980 ҳисоб мекунанд. дар ин давра муҳаррири Санкт Петербург Таймс Джин Петерсон баромадҳои худро барои рушди журналистикаи тафсирӣ оғоз намуд. вай андеша дошт, ки барои тавсифи мушкилоти ҳозиразамони илмӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ ва ғайра зоти нави журналистон зарур аст, ки дақиқтараш бояд омӯзгор на нависандаю на омӯзгор бошанд ва хонандагон фаҳмонда тавонанд, ки барои чӣ
ин ё он рӯйдод аз воқеа сазовори диққат мебошад. Петерсон ин усули навро журналистикаи тафсирӣ explanatory journalism номид. оғози давраи нави рушди журналистикаи тафсирӣ ба баҳори соли 2014 рост меояд. Даврае ки Эзра Клайн, собиқ рӯзноманигори Вашингтон Пост, сомонаи Vox.com-ро таъсис дод ва дар ин муддати кӯтоҳ яке аз маъмултарин лоиҳаҳои интернетии ахборӣ гашт. бисёре аз рӯзноманигорон ҳисоб мекунанд ки пайдоиши Vox.com ва лоиҳаҳои ба он монанд ба он алоқаманд ҳастанд ки дар интернет маълумоти зиёде ба таври озод дастрас аст, ки на танҳо вазиятро возеҳ намекунад, балки хонандаро боз ҳам бештар гумроҳ месозанд. вобаста ба ин зарурати пайдоиши сомонаи пайдо гашт ки метавонист равшанӣ андозад ба ин ё он масъалаи мубрам, бо забони содда воқеаи ба амол омадаро шаҳр диҳад. бори аввал ин жанр ҳамчун афғонӣ дар журналистикаи муосири рус аз ҷониби журналист Всеволод Пуля дар ибтидои соли 2015 пешниҳод гардид. сомонаҳои калони интернетии Росия ба монанди Медуза ва Аппарат низ аз жанри журналистикаи тафсирӣ истифода мебаранд. дар қисмати варақа картотека дар сомонаи Медуза маводе чоп мешавад ки ҳар кадоми он дар шакли рӯйхати саволу ҷавобҳо оид ба мавзӯи рӯзмарраи интихобнамудаи ҳайати таҳририя оварда мешаванд. як варақа карточка ин як савол бо ҷавобаш мебошад. ба таври миёна дар чунин мавод 5-7 варақа оварда мешавад. на танҳо маълумот додан, балки фаҳмонидан лозим аст. ахборро нақл накунед, балки онро дарк намоед ва фаҳмонед. омода намудани хабарҳои муштарак мавзӯи рӯйдодҳои додистонӣ дар бораи рамзи миллатгарон бисёр хуб аст, аммо ин варақа карточка нест. дарки он ки қонунгузорӣ чӣ гуна созмон дода шудааст ва дида баромадани тарзи амали он дар додгустариҳо, ана ин тафсир мебошад. дар собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ варақаҳо шабакаи русии интернетии Медуза аллакай як нави ҳукми қонуниро гирифтаанд. бисёре аз шабакаҳои интернетии Осиёи Марказӣ аз Медуза ибрат гирифта ба хонандагон вазиятро дар мамлакат ва ҷаҳон бо ин тарз шарҳ медиҳанд. баъзе онҳо ҳатто сарлавҳаҳои алоҳидаро дар сомона таъсис доданд. дар Тоҷикистон бо журналистикаи тафсирӣ бори аввал Азия Плюс машғул шуд. портали нави иттилоотии ЮрТЖ ки таърихи начандон кӯҳан дорад, ба ҳамаи ин нигоҳ накарда ба таври мунтазам дар ин самт фаъолият менамояд. васоити ахбори оммаи ба забони давлатӣ нашр шудан ба ин жанр ҳоло кам аҳамият медиҳад, ҳарчанд вақти он расидааст ки ба ин мавзӯъ онҳо низ диққат диҳанд. тавсифи асосии журналистикаи тафсирӣ. ба ақидаи журналисти амрикоӣ Рой Питер Кларк, тавсифи асосии журналистикаи тафсирии муосир инҳоянд: набудани маълумоти зиёдатӣ ва ё нозарур дар матн, рақамҳо ва маълумоти дигар, тарҷумаи истилоҳот ба забони фаҳмо, феҳристи воқеаҳо, хронологияи рӯйдодҳо, чашмрасии бештар, дар як вақт танҳо як мавзӯъ, ҷумлаҳои содда, истифодаи қиёс ва муқоисаҳо. чаро ин жанр ҳозир пайдо шуд? маълум аст ки журналистикаи тафсирӣ ин каме ихтирои дучарха нест, зеро тасвирҳо, харитаҳо, рӯйхатҳо ва дигар воситаҳои рӯйдодро фаҳмотар кардан кайҳо боз пайдо шудааст. агар дар бораи истилоҳ ҳарф занем, ҳама гап дар рушди интернет аст, зеро сарчашмаи ҳам ахбор ва ҳам тарғибот метавонад ҳар як соҳиби телефон бошад ва дарки рӯйдодҳо дар муддати кӯтоҳ амалан ғайриимкон аст. аз ин бармеояд ки ҳамааш оддӣ аст. ҳама гуна маълумотро гиру ба он мувофиқ маълумотномаро омода соз. дар асл бошад барои ҳайати таҳририя муддаои таб аст агар ҳамун як мавод бештар истифода шавад. пас бояд сабабҳои иттилоотии яккаратта ва сӯжаҳои хабарии чандкаратаро фарқ гузошт. маводи тафсиршаванда бе ҷараёни иттилоотӣ ки ҳаракати онро таъмин менамояд арзише надорад. агар шумо ҳис карда истодаед ки сабаби ночизи истифодаи маълумотномаро доред, онро нанависед. боз як нозукии дигар: шарҳ додани рӯйдод ва рӯйҷӯи таърихӣ бэкграунд як чиз нестанд.
тарҷумаи ҳоли соҳибҷашнон, биография, юбилярҳо, таърихи савол, равиши таърихи рӯйдод мавод дар жанри журналистикаи тафсирӣ намебошад. онҳо ба дигар саволҳо ҷавоб медиҳанд. ин шахс кӣ аст? таърихи савол чӣ гуна аст? ин бошад танҳо барои он нафарони шавқаманд аст ки ба умқи мавзӯъ чуқуртар сарфаҳм мераванд. маъмулан ин хонандаи оммавӣ нест. хулоса, ба ҳайати таҳририя зарурати бознашр ва сарфи вақт барои рӯйбардор кардани Википедия нест. шумо хонандаи зиёдеро барои хондани ин мавод ҷамъ намекунед. истисно марки шахсиятҳои бузург мебошад. маводи тафсириро чӣ гуна бояд омода сохт? муҳимият ва аҳамияти мавзӯъро барои хонандагони худ баҳо диҳед. мисол, дар Тоҷикистон тағйироту иловаҳо ба кодекс дар бораи ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ мавриди амал қарор гирифтааст, ки мувофиқи он шаҳрвандон барои дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениқоб гаштан ҷарима карда мешаванд. одамон дар ташвиш шуданд, ки онҳоро ҷарима мекунанд ё не. барои фаҳмондадиҳии вазъи ба амал омада, Азия Плюс мусоҳибаеро бо сармутахассиси хадамоти беҳдошти бемориҳои сироятӣ Фирдавс Аҳроров чоп намуд. аммо сомонаи ёртаҷе ин мавзӯъро васеътар карда дар асоси мусоҳибаи мазкур ва маводи дигари дастрас варақаҳо, карточкаҳои тафсириро омода намуд. қобили қабул будани мавзӯъро нисбат ба хонандаи худ баҳо додан, то кадом андоза мавод ба хонанда шахсан дахл дорад ва табиист, то кадом андоза барои ӯ шавқманд мебошад. қувваи сифати маводи ояндаро баҳо диҳед. дар дасти шумо бояд маълумот ва иттилоот бошад. фарзияҳо, чӣ мешавад агар ва ё агар нахост, пас, интихоби ақидаҳо ва таҳлил ин шакл ва жанрҳои дигари журналистӣ мебошанд. мисол, маълумотномаи хуберо дар бораи қурби пул аз чӣ вобаста аст омода кардан душвор аст. ҷавоби қонеъкунанда ба ин савол вуҷуд надорад. ҳайати таҳририя хавфи пешниҳоди тахминҳо ва ё номбар намудани нуқтаҳои назарро дорад. чаро бояд маводи тафсирӣ омода кард? онҳо арзиши иловагиро ба ахборот замъ мекунанд. онҳо ба хондани ахборот ҷалб мекунанд. ягон кас намехоҳад беҳуда матнҳои мураккабро соатҳои дароз хонда чизи нофаҳморо барои худаш қабул кунад. дарки он ки ҳамаи ин шавқовар аст ва шахсан барои ту муҳим аст, ин аст журналистикаи тафсирӣ. маводи тафсиршаванда дар шакли варақаҳо, карточкаҳо тарзи хубе аст. матн бо сарлавҳаҳо, саволҳо ба қисматҳои мухтасар ҷудо карда мешавад. онҳо бояд оддӣ ва фаҳмо навишта шуда бошанд. ин имконияти хубе барои ҳайати таҳририя ҷиҳати омода намудани мавод бо чеҳраи инсонӣ, даст кашидан аз забони расмӣ ва баёноти беобу ранги ахборот мебошад. агар маводи тафсирӣ барои сабабҳои иттилоотии дароз ба шумораи зиёди ахборот аз рӯи мавзӯъ омода карда шавад, онҳоро метавон бисёр истифода бурд ва бо ин усул арзиши иловагии иттилоотиро бо кӯшиши камтарини ҳайати таҳририя ба вуҷуд овард. оё ҳама чизро журналистикаи тафсирӣ мефаҳмонад? боз як нишонаи муҳими журналистикаи тафсирӣ ин табиӣ будан ва дар навбати худ ғайриимкон будани тафсири пурраи он дар баъзе ҳолатҳо мебошад. муаллифони ҳикояҳо масалан дар Vox.com наметарсанд иқрор шаванд, ки ба саволи асосӣ ҷавоб дода наметавонанд. фарз мекунем, ки рӯйдодҳо ҳоло ҳам рӯзмарра ҳастанд. ба таври мисол, рамзҳои қуттиҳои сиёсии хатсайри тайёра ки ҳоло ҳам кушода нашуданд ва хулоса баровардан мумкин нест, ки барои чӣ мисол ҳамун катастрофа рӯй дод. дар ин ҳолат хабар бо мурури вурудшавии хабарҳои нав тамдид карда мешавад ва онро бемаҳдуд хондан мумкин аст. ба таъиноти худ нигоҳ накарда, дарҳол дар бораи ҳамааш нақл кардан, дар охири ҳар як хабари дуюми тафсилотӣ далелҳои иловагӣ мегузоранд. аз истинодҳо истифода мебаранд. интихоби онҳо бисёр вақт одамро гаранг намекунад, зеро онҳо метавонанд боз тафсири дигаре дошта бошанд. баъдан журналистикаи тафсилотӣ аз журналистикаи таҳлилӣ куллан фарқ мекунад.
агар журналистикаи таҳлилӣ дар назар дошта бошад ки роҳнамои хонанда дар ҳаёти ҷомеа мебошад, ба ӯ дар муайян кардани мавқеи ҳаётиаш кӯмак менамояд, пас журналистикаи тафсирӣ пеш аз ҳама мекӯшад ки ахборро барои хонанда фаҳмо ва муфид намояд. муҳаққиқ Ольга Буркова менависад ки матнҳои таҳлилӣ барои дарки намояндаи табақаи миёна хеле душвор мебошанд, аммо матнҳои тафсирӣ метавонанд барои ҳар як шахс фаҳмо бошанд. ҳамин тавр метавон сарҳадоти байни журналистикаи таҳлилӣ ва тафсириро мушаххас намоем. аммо ба андешаи ман, матнҳои тафсирӣ ин маҳсули матнҳои таҳлилии дигаргуншуда мебошад. дар ин замина фарқи калони онҳо дар он дида мешавад ки матнҳои таҳлилӣ барои дарки намояндаи табақаи миёнаҳол хеле душвор ва матнҳои тафсирӣ барои ҳар як шахси оддӣ фаҳмо мебошад. бо коршиносон чӣ гуна бояд кор кард? коршиноси хуб аз журналист хубтар мавзӯъро сарфаҳм меравад. матнҳои ӯ барои хонандагон боэътимодтар мебошанд. коршиносон нуфузи сомонаи шуморо мебардоранд. вазифаи шумо на танҳо матнро чоп намудан, балки робита барқарор кардан аст. коршиноси дӯст бо маслиҳати худ кӯмак мерасонад, коршиноси дигарро тавсия медиҳад, коршиноси номзадро месанҷад. масалан, коршиноси доимии ЮРТЖ ҳуқуқшинос Наврӯз Одинаев аст. вай ҳам худаш ба мо барои омода кардани тафсир кӯмак менамояд ва худаш ин ҳодисаро шарҳ медиҳад. вақтҳои охир дар душанбе кӯдакон ва наврасон, махсусан духтаракон гум шуда истоданд. табиист ки одамон дар ташвишанд. чӣ бояд кард, ба кӣ муроҷиат кардан лозим, чӣ гуна бояд рафтор кард дар ҳолате ки кӯдак дар ҷустуҷӯ буду аллакай ёфт шуд. ана дар ҳамин ҳолатҳо баҳои коршинос дар кор аст. ҷавоб аз шахсе ки метавонад посухи мушаххас диҳад. аммо муошират бо коршиносон на ҳамеша осон аст. онҳо мубталои мавзӯъ ҳастанд. дар баъзе ҳолатҳо бо қалоб рӯбарӯ шудан ҳам мумкин аст. бисёр вақт маводи коршиносонро таъриф кардан душвор аст. дар хотир дошта бошед, масъулият барои иштибоҳ дар зиммаи худи шумо ва нашрияи шумост. маслиҳатҳо барои навкорон. барои таълифи маводи тафсилотӣ бояд дар хотир дошт ки айни замон ба аудитория чӣ лозим аст ва саволҳоро дуруст додан лозим аст. барои дуруст тафсир додан худро дар ҷои хонанда бояд гузоред, ки ин ҳама муҳим аст. касеро ки чизеро намедонад набояд нафрин хонд. саволҳо бояд табиӣ бошанд. ба ҷустуҷӯи маълумот чун олим бояд муносибат кард. сарчашмаҳоро бояд омӯхт ва ба хулосаи коршиносон санҷидашуда такя намуд. барои пайдо намудани ҷавоби аслӣ бояд кӯшиш намуд. коршиносон шавед. дар бораи фактчек фаромӯш накунед. дар бисёр нашрия фактчекерҳо умуман нестанд. ин мушкилот аст. вақте шумо масъулияти чизе фаҳмонданро ба зимма мегиред, бодиққат бошед. ин муҳим аст. мулоҳизотро босаводона баён кунед. ба қисматҳо ҷудо кунед. порчаҳои худро ҳазм кардан осонтар аст. порчаҳои хурд осонтар дарк мешаванд. агар хонанда саволи зиёде дошта бошад, усули савол ва ҷавоб, агар чизе муҳимро шарҳ додан лозим бошад, тезис ҷамъи шарҳро истифода баред. бо забони инсонӣ нависед. маводро ҳамчун ба кӯдак фаҳмонед. бо эҳтиром, бе оҳанги устодӣ, бо забони оддию фаҳмо тавассути мисолу ҳикояҳо. оҳанги дурусти гуфторро интихоб намоед. аёният. ҳарчанд вай ҳам на ҳама вақт лозим аст. баъзан он интизори асосии хонанда нест. бо усулҳои гуногун фаҳмондани мавод мумкин аст. боз як қоидаи муҳим. қоидаи аввалияи ҷавоб. аввал кӯтоҳ ба саволи додашуда ҷавоб медиҳем. акси ҳол роҳ гум задан мумкин аст ва аз чӣ оғоз гардиданро фаромӯш кардан мумкин аст. мо намедонем ҷавоби хуб аст. баъзан мо наметавонем ҷавобро пайдо намоем. барои ин ҷавобро додан бояд сарчашмаи зиёдеро омӯхт. ва боз омӯзиши журналистикаи тафсирӣ зарур нест. он илми дақиқ нест. журналистикаи хубро бояд омӯхт. ҳама чизе ки барои журналистикаи хуб муҳим аст, ҳаматарафа аст. журналистикаи тафсирӣ ҳамчун шакли пешниҳоди маълумоти низоми жанрҳои муосири журналистика ҷойгоҳи худро пайдо намудааст.
вай имкон медиҳад ки хонандаро барои хондани навигарӣ ҷалб намоем, барои дарки арзиши инфиродии маълумоти гирифташуда ва татбиқи он дар зиндагии худ кӯмак менамояд. ба назар мерасад ки шаклҳои интерактивии журналистикаи тафсириро дар матни муосир таҳия намуда, васоити ахбори омма барои ташаккули шаҳрвандон муҳити иттилоотии фаҳмо ва назаррасро офаридааст. Инак мавзӯи мо ба охир расид. умедворам бароятон дарси имрӯза хеле муфид буд. мувофиқи нақша, пас аз ҳар як дарс шумо имкон доред ки дар чати алоҳидае ки махсус бароятон омода шудааст доир ба ин мавзӯъ суолҳои худро фиристед. кӯшиш мекунам ки дар давоми 1 соат бо шумо дар тамос бошам ва ба пурсишҳоятон посух диҳам.